ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманд, мухлисон ва алоқамандони футболи меҳан. Мо гузоришҳои мустақими худро аз ҷараёни бозиҳои даври 18-уми мусобиқаи Лигаи олии футболи кишвар давом медиҳем ва дар навбат аст рақобат байни дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Эсхата. ёдовар мешавам ки дар ҷараёни бозиҳои даври 18-ум ки давоми 3 рӯз баргузор шуданд, аллакай ду рақобат хотима ёфтааст ва имрӯз дар як вақту соат якбора 3 бозӣ сурат мегирад ки бештар ишоки дастаҳои қисми дуюми ҷадвали мусобиқа аст. ибтидо мехостам таваҷҷӯҳи шуморо ба ҳаятот равона созам ва нахуст ба ҳаяти дастаи клуби марказии варзиши Артиш таваҷҷӯҳ мекунем. дарвозабон рақами 39 Зурабхоҷа Юсупов, дифогарон рақами 4 Иззатулло Рӯзиев, рақами 20 Комрон Иброҳимов, рақами 14 Бакинде Билонг Ҷерард, рақами 66 Муҳаммад Иқбол Давлатов, рақами 3 Бахтиёр Азимов, рақами 88 Аббос Андалибов, рақами 18 Абдулло Шарипов, рақами 21 капитани даста Вайсиддин Сафаров, рақами 33 Жан Гатен ва рақами 11 Рустам Давлатов ба ҳисоб мераванд. Сармураббии даста Шамсиддин Қосимов аст. ҳаяти дастаи Эсхата барои бозии имрӯза ба таври зайл: дарвозабон рақами 93 Владислав Шевченко, дифогарон рақами 19 Ҳусейн Нурматов, рақами 5 Сиёвуш Асроров, рақами 2 Соибҷон Ҳакимов капитани даста, рақами 10 Саёди Ковузчо, ним муҳофизатгарон рақами 22 Санҷар Ихсибоев, рақами 17 Иброҳим Эшонхонов, рақами 72 Мубинҷон Муминов, рақами 23 Дилшодҷон Каримов, рақами 27 Далер Имомназаров ва рақами 11 Бахтиёр Зарипов ки ягона ҳамлагари даста дар ҳафтаи ин бозӣ ба ҳисоб меравад. Сармураббии даста Игор Суров аз кишвари Русия аст. Амирҷон Хоркашев имрӯз довари асосӣ аст аз шаҳри Душанбе. Ба ӯ дар канорҳо Ҳамза Шоҳи Мардонов аз ноҳияи Хуросон ва Исломҷон Холиқов аз шаҳри Душанбе кӯмак мерасонанд. довари эҳтиётӣ Наврӯз Воҳидов аз ноҳияи Вахш, нозири доварон Умед Раҳимов аз шаҳри Бохтар ва комиссари бозӣ Шавкат Аҳмадов аз шаҳри Душанбе. рақобати мазкур дар варзишгоҳи вазорати мудофиаи кишварамон воқеъ дар шаҳри Душанбе баргузор мешавад ва дӯстони гиромӣ, фикр дорам яке аз бозиҳои ҷолибро мо шумо хоҳем дид. ман болотар ишора кардам дар бораи ҳайатҳои асосии ҳар даста ва дар ҳайати асосии дастаи Эсхата мо шумо аз дақиқаи аввал Фатҳуллоевро мебинем ки чанд лаҳза пештар аз ин ба мо шумо нишон додам. Фатҳулло яке аз футболбозони ботаҷриба дар Лигаи олии футболи кишвар ба ҳисоб меравад. нимаи дуюми мавсимро акнун дар ҳайати дастаи Эсхата бояд сипарӣ кунад ва имрӯз ҳоло дар курсии бозигарони эҳтиётӣ қарор гирифтааст. шояд дар нимаи дуюми рақобат ӯро мо дар майдон бубинем. дар баробари рақобати дастаҳои клуби марказии варзиши Артиш ва Эсхата ҳамчунин дар шаҳри Бохтар Хатлон Регар Талазро қабул мекунад. ин бозӣ ҳам бисёр ҷолиб хоҳад буд, зеро ҳар ду даста дар таҳхонаи ҷадвали мусобиқа қарор доранд. ва рақобати дигар бо иштироки дастаҳои Файзканд ва Ҳосилот дар варзишгоҳи Нефтяне ки ноҳияи Рудакӣ баргузор мешавад. аллакай Файзканд ба қатори панҷгонаи аввал шомил шуд. дӯстони гиромӣ, баъд аз нокомие ки хуҷанд дошт, яъне бохте ки дар ин давр шогирдони Маруфиев доштанд, ба онҳо имкон надод то ба панҷгонаи аввал бароянд. Файзканд бошад, дақиқан маълум аст ки дар панҷгонаи аввал рохати худро нигоҳ медорад. ҳамчунин Эсхата ҳам дар панҷгонаи аввал аст, вале Эсхата метавонад ба дастаи сеюми ҷадвали мусобиқа аз ҳисоби имтиёзҳо наздиктар ояд, зеро Куктош 29 имтиёз дорад ва Эсхата акнун дар ҷадвал ки дар зинаи чаҳорум аст 25 имтиёз ҷамъ овардааст. ҳарифи онҳо клуби марказии варзиши Артиш 18 имтиёз дорад ва барои онҳо низ ба даст овардани имтиёзҳо ин шабу рӯз дар ҷадвали мусобиқа бениҳоят муҳим аст. ҷараёни бозиро барои шумо бинандагони гиромӣ ман Парвизи Маҳмудамин шарҳу тавзеҳ медиҳам. хуб, дар баробари оне ки болотар ишора кардам, дастаи Артиш дар идомаи рақобатҳо бояд ҷиҳати раҳоӣ ёфтан аз қисми поёни ҷадвали мусобиқа хело талош кунад, зеро вазъи онҳо низ чандон хуб нест ва артишиён ҳоло 18 имтиёз доранд, дар зинаи 8-уми ҷадвали мусобиқа мавқеъ гирифтаанд. яъне маълум аст ки Артиш дар панҷгонаи дуюм хоҳад буд, вале ҷиҳати боз ҳам беҳтар кардани вазъи худ ва талошҳо ба хотири оне ки дар зинаҳои поёнӣ қарор нагирад, мебояд дар бозиҳои баъдии дастаи Артиш каму беш талош кунад, зеро натиҷаҳои охир барои дастаи мазкур ҳам он қадар хуб нестанд дар бозиҳои Лигаи олии футболи кишварамон.
барои мисол дар даври гузашта равшан дар сафар мазарат артиш дар сафар аз дастаи равшан шикаст хурд, голи ягонаро холмурод назаров дар дақиқаи 72 ба ҳадаф расонда буд. муборизаи ҷиддӣ дар ибтидои рақобати имрӯза артишиён фишорро бештар карда истоданд, аммо ҳариф ин ҳуҷумҳоро ҷи тавре мо шумо мебинем бартараф карда истодааст. Жангатен барои туб мубориза мебарад, аммо ҳамон тавре ки дидем тубро соҳиб шуда натавонист дар дохили ҷаримагоҳ. Саиди Ковусшо дар ин мубориза муваффақ буд ва тавонист ки тубро зада аз майдон берун кунад. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи артиш. ҳамин ҳоло барои иҷрои зарба Вайсиддин Сафаров тайёрӣ мебинад. партофти туб ва дар ин вазъият ҳамон тавре ки мебинед футболбозони дастаи Эсхата ин ҳолатро бартараф карда истоданд. туб ба Бахтиёр Зарипов расида, акнун аз майдон берун шуд. боз як гузариши дигар тавассути Канори Рост. ҳанӯзам мо фаулии футболбозони дастаи артишро дар ибтидои рақобат дида истодем ва акнун Эсхата имконият пайдо мекунад ки ба аксул ҳуҷум фирор намояд, лек бибинед каме тубро аз худ дуртар раҳо кардани онҳо боис барон шуд ки ин фурсат аз даст равад. зуд туб аз ихтиёри як даста ба ихтиёри дастаи дигар мегузарад. футболбозони дастаи Эсхата имконият пайдо карда истоданд ва як зарбаи бисёрам хатарнок. Чӣ гуна голи зебо дар ибтидои рақобати имрӯза Далер Имомназаров ба задани голи бисёр ҳам муҳим даст меёбад ва он ҳам чӣ гуна голи зебо буд. дӯстони гиромӣ, воқеан ҳам баъд аз партофти андастааш тубро ба замин нагузошта, бо як зарбаи маҳкаму дарвозакӯби худ тубро ба дарвоза равон карда истодааст. Эсхата баъд аз нокомие ки худ ҷанг дошт ва ба панҷгонаи аввал дохил шуда натавонист, ҳоло имкон дорад то баҳри зинаи сеюм муборизаро давом диҳад. зеро ман фикр дорам ба ҳар ҳол Равшану Кӯктош ҳатман имтиёз аз даст медиҳанд ва Эсхата бозам агар ҳамин минивол силсила комёбиҳои худро давом диҳад, имконият барояш пайдо мешавад то ба қатори беҳтаринҳо шомил гардад. ба ин тартиб дӯстони гиромӣ ҳисоб дар оғози рақобати имрӯза кушода мешавад. Эсхата дар дақиқаи 4-уми рақобат ба дарвозаи клуби марказии варзиши Артиш дар нахустин ҳуҷуме ки ташкил кард ба задани гол муваффақ шуд ва гол ба номи Далер Имомназаров навишта шуд ки мо шоҳиди бисёр голи зебои ӯ ҳам шудем. бояд бигӯям ки Далер Имомназаров ҳамроҳи Сиёвуш Асроров ва Саиди Ковусшо се нафар футболбозоне буданд ки дар равзанаи гузариши тобистона аз ҳайати дастаи Истиқлол ба Эсхата гузаштанд. бори дигар бубинед инҷо партофти туб аз ҷониби Бахтиёр Зарипов, зарба бошад аз сӯи Далер Имомназаров буд ки бисёр зарбаи маҳкаму қавӣ ҳам ҷониби дарвоза ба ин тартиб равон карда шуд. клуби марказии варзиши Артиш дар бозиҳои охир дучори нокомӣ аст. дӯстони гиромӣ, 5 бозии охирро агар бигирем 4 бохт ва 1 мусовӣ доранд. илова бар ин агар бозиро дар доираи ҷоми Тоҷикистон дар даври 8-1 муқобили Истиқлол ба эътибор бигирем ки онҷо 5-1 онҳо шикаст хӯрданд, дар 6 бозии охир ягон ғалаба аз сӯи дастаи Артиш ба қайд гирифта нашудааст. дар ин байн гӯем иҷрокунандаи вазифаи сармураббии дастаа ки Шамсиддин Қосимов буд, ба ҷояш мураббии дигар, мураббии хориҷӣ Али Назарзода омад, вале аз рӯи хабарҳо маълум мешавад ки ҳатто 1 моҳ ҳам кор накарда Али Назарзода шартномаро бекор кард. ин ба чанде аз мушкилиҳои дохилӣ ва муносибате ки бо ӯ доштанд дар бошгоҳи клуби марказии варзиши Артиш вобастагӣ дорад ва бо ҳамин мутахассиси эронӣ аз идомаи кор дар дастаи мазкур даст кашид ва қарордоди ҳамкорӣ байни ду тараф бекор карда шуд. хуб, боз ҳам Шамсиддин Қосимов ба ҳайси иҷрокунандаи вазифаи сармураббии даста корро дар бошгоҳи мазкур давом дода истодааст. инҷо қоидаи бозӣ вайрон мешавад аз сӯи футболбози дастаи Артиш ва чӣ тавре мебинем Рустам Давлатов дар ин ҳолат андаке ба бозигари Эсхата бархӯрд. ҳоло табибони даста ба майдон баромада бояд кӯмаки худро расонанд ба футболбози Эсхата.
از 6 بازی که من بالاتر یادآور شدم در 5-8 دسته مغلوب شده است و تنها یک بازی مساوی خاتمه یافت. آن مقابل دسته حاصلات بود که در همین میدان روز 8 آگوست 0-0 دسته ها بازی کردند. البته باختایی که دسته ارتش داشت غیر از همون این حالت رو ما و شما اکنون در صحنه تکراری میتوانیم ببینیم دوستان گرامی و واقعا در صحنه تکراری خیلی خوب عیان است که چگونه رستم دولتов ضد بازیگری حریف سنجر رخسیبویف بیرون از قاعده رفتار میکند و با اورنج خود به سر او برخورد. در نتیجه فوتبالبازی لگیونری دسته اسخاتا کمی آسیب گرفت. خب غیر از باخت از استقلال گفتیم دیگر باختایی که دسته ارتش داشت همگی با حساب‌های مینیمالی بودند. خیلی خوب ҳуҷумҳои бисёр ҷолибу диданиро дастаи эсхата дар ибтидои рақобати имрӯза пешниҳод карда истодааст. чанд лаҳза пештар аз ин ҳаракатҳои бисёр хуби Дилшод Ҷонкаримовро мо дидем. акнун партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва инҷо футболбозони дастаи артиш тӯбро аз дохили ҷаримагоҳи худ берун мекунанд. баръакси дастаи артиш дар рақобатҳои охири худ эсхата ҳам гӯем кӯшиш карда истодааст аз нокомиҳо раҳо шавад. баъд аз 4 бохти пайдарҳаме ки дар лигаи олӣ буд барои дастаи эсхата, онҳо дар ҳафтаи гузашта тавонистанд зидди хатлон ғалаба кунанд 1-0 ва бар ивази ҳамин пирӯзӣ дастаи эсхата акнун ба 5 гунаи аввал шомил шуданаш маълум буд ва инак даста чӣ тавре медонем мавқеи худро бисёр мустаҳкам ҳам кардааст. довар ишора мекунад ки чизе нест, бозиро давом додан дар кор ва воқеан ҳам довар дар ҳолати бисёр хуб буд, вазъиятро дуруст мушоҳида кард. боз ту ба ихтиёри футболбозони дастаи эсхата мегузарад. хеле хуб онҳо ба ҳуҷум гузашта истоданд ва бубинед ҳар як тӯбе ки бармегардад аз ҳариф кӯшиш мекунанд дар ҳамон мавқеъ дар ҳамон лаҳза тӯбро боз ба худ баргардонанд. аз саҳнаҳои такрорие ки пешниҳод шуд албатта он қадар хуб аён набуд лаҳзаи бархӯрди тӯб ба футболбози дастаи артиш, аммо дар ҳамон ҳолате ки бевосита гӯем ҳамзамон бо рафти ҳуҷуми дастаи эсхата мо шоҳид шудем партофт сурат гирифт. дар ҳамон лаҳза аллакай аён буд ки тӯб ба даст нарасидааст. Иззатулло Рӯзиев партофти тавили тӯб ба сӯи ӯ футболбозони дастаи артиш ҳоло талош карда истоданд ва инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи легионери дастаи мизбон ба назар мерасад. Жангатен довар ишора мекунад ки қоидаи бозиро вайрон кард. эсхата дар ибтидои мавсим хеле хуб ҳунарнамоӣ карда буд, вале баъдан мавқеи худро дар қисми болои ҷадвали мусобиқа ҳифз карда натавонист. зина ба зина поин фаромаданд. аммо ин ки дастаи мазкур акнун дар 5 гунаи аввал боқӣ мемонад, умедҳоро баҳри гӯем мубориза бурдан ҷиҳати шомил шудан ба топ 3 бозам барои мухлисони дастаи эсхата зиёдтар хоҳад кард. қоидаи бозӣ вайрон наштудааст мегӯяд довар. ҳуҷумро бояд давом диҳам. Васидин Сафаров пасию ва бубинед ки дар ин ҳолат худи футболбози дастаи эсхата ҷониби дарвозааш иштибоҳан тӯбро равон кард, вале Владислав Шевченко тайёр буд ва бо ҳамин ин ҳолат бартараф карда шуд. ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхатаро мебинем. партофти бисёр ҳам хуби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва ҳисоб 0-2 мешавад. дӯстони гиромӣ, дар ин лаҳза ҳамон тавре ки мо шумо дида истодем, Бахтиёр Зарипов ба задани гол муваффақ мешавад. хатогии бисёр ҳам ҷиддӣ аз сӯи футболбозони дастаи артиш дар дохили ҷаримагоҳ. бубинед чӣ гуна ҳолат.
ҳам дарвозабон ҳам дифоъгарон умуман ҳамдигар фаҳмӣ надоштанд. як ҳамоҳангӣ дар бозии онҳо ба назар намерасид ва бо ҳамин мо шумо шоҳиди он мешавем ки ҳисобро чӣ гуна эсхата 2-0 мекунанд. бори дигар бубинед ин ҳолатро. маҳз дифоъгаре ки пештар аз Бахтиёр Зарипов қарор дошт инҷо ба тӯб нарасид. баъдан Бахтиёр ба тӯб ҷаҳид ва бо зарбаи худ тӯбро ба дарвоза равон кард. инҷо албатта савол ба дарвозабон ҳам ҳаст ки чаро ӯ сари вақт аз мавқеи худ берун набаромад ва ба эҳтимоли зиёд маълум мешавад ки он ҷо ӯ ба фикри оне ки ҳамдастояш метавонанд ин вазъиятро бартараф кунанд, махсусан Комрон Иброҳимов нахост аз мавқеи худ каме пештар барояд ва мо шумо шоҳиди анамин гуна ҳолат мешавем. дӯстони гиромӣ, дастаҳои мазкур дар марҳилаи якуми чемпионат бо ҳам рӯбарӯ шуда буданд. хотиратон бошад он бозӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуда буд рӯзи 2 апрели соли 2023 ва ибтидо дастаи артиш 2-0 пешсаф буд. Бахтиёр Чориев ва Абдуллоев аз ҳайати ин даста ба задани голҳо муваффақ шуданд. дар дақиқаи 22 25 инҷо вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи Абдулло Шарипов ба қайд гирифта мешавад ва баъдан дар қисми дуюми рақобат хотиратон бошад Бахтиёр Зарипов хетрик карда буд ва 3 голро ба дарвозаи дастаи артиш равон кард. ин лаҳзае ки акнун вайрон шудани қоидаи бозӣ аз сӯи Абдулло Шарипов ба назар расид. яъне ман аз як тараф ишора карда истодам ба оне ки Бахтиёр Зарипов дар бозии гузаштаи ин даста ҳам гол зада буд. аз ҷониби дигар ҳоло ҳисоби 2-0 албатта ғалабаи мӯътамади як дастаро барои мо ва шумо нишон намедиҳад. албатта як нав рӯҳафтодагӣ, афсурдахотирӣ бузгарони дастаи артиш соди мураббиёни онҳоро мо пайхас кардем баъд аз 2 голи сардодашуда дар ибтидои бозии имрӯза. аммо боз ҳам баргардем агар ба таҷрибаи бозии қаблии онҳо, як даста тавониста буд тафовути 2 голро ҷуброн кунад ва ба ислоҳ камбек намуда ғалабаро ҳам ба даст орад. ин дастаи мизбон буд, яъне эсхата. акнун ҳоло бубинед вазъият дигаргуна аст. ибтидо артишиён ба дарвозаи худ 2 гол сар дода истоданд. аммо савол пайдо мешавад ки оё умеде ҳаст ба камбеки дастаи артиш ё на. хоҳем дид. дӯстони гиромӣ, ҳоло рафти бозӣ дар пеш аст. танҳо 14 дақиқаи рақобати имрӯза ҷамъбаст шудааст ва ҳатман ман фикр дорам рӯйдодҳои дигари ҷолиб мо шуморо дар пеш интизор хоҳад буд дар рафти бозӣ байни дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва эсхата. ҳуҷуми футболбозони дастаи артишро мебинем тавассути канори чап. ирсоли тӯб ба дохили ҷаримагоҳ. Абдулло Шарипов зарба мезанад ва каме баландтар зарбаро бо сар хуб иҷро кард, аммо андаке дақиқият нарасид ба футболбози дастаи артиш. охирин бозии худро футболбозони дастаи артиш тавре ман гуфтам бар муқобили Равшан дар сафар дар шаҳри Кӯлоб доир карда буданд ва агар ба ҳайати дастаи мазкур назар андозем, ба фарқ аз ҳамон бозӣ тағйиротҳоро диданамон мумкин. аз ҷумла Асадбек Ҷурабекзода, Шавкати Ҳотам, Аббос Андалибов имрӯз аз дақиқаҳои аввал дар ҳайати дастаи мазкур ба майдон набаромаданд ва ба ҷои онҳо мо мазарат Аббос Андалибов албатта дар майдон ҳаст. 2 нафари онҳо ҳоло дар майдон нестанд. хуб, Рустам Давлатов ба ҷои Шавкати Ҳотам дар нақши ҳамлагар вориди майдон шудааст. боз як лаҳзаи дигаре ки вайрон шудани қоидаи бозӣ зидди Санҷар Ихсибоев ба назар мерасад. ин маротиб агар аҳамият дода бошед, футболбози ҷавони дастаи артиш Аббос Андалибов каме берун аз қоида рафтор кард. лаҳзае ки голи якум зада шуд, бори дигар таваҷҷӯҳ кунед. бисёр зарбаи маҳкаму қавӣ. албатта ҷо дарвозабон ҳам ба таври зарурӣ аҳамият надоданашро ишора карданамон мумкин. ман ягон вокуниши ҷиддӣ аз сӯи Суҳробхоҷа Юсупов дида нашуд.
ва баъдан дар ҳолати голи дуюм аллакай хатои дифоъгар Комрон Иброҳимов ки тӯб аз назди ӯ гузашт ва сипас чӣ тавре мо гуфтем Бахтиёр Зарипов ба задани гол муваффақ шуд. ва футболбози дигаре ки имрӯз аз дақиқаи аввал дар ҳайати дастаи артиш ба майдон баромадааст ин Абдул Шарипов аст, зеро ӯ дар бозӣ гузашта аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба ҷои Жан Гатен дар дақиқаи 78-ум ба майдон баромада буд. хуб ӯ ба ҷои Асадбек Ҷурабекзода бозиро дар ҳайати асосӣ ба ин тартиб шурӯъ мекунад. Ду тағйирот ба фарқ аз бозӣ гузашта дар ҳайати дастаи артиш инро интизор шудан ҳам мумкин буд, зеро натиҷа дар бозии қаблӣ қонеъкунанда набуд. ҳарчанд дастаи артиш гӯем ба таври зарурӣ муқобилат мекард бар муқобили шогирдони Тоҳир Муминов. вазъияти стандартиро бо иштироки футболбозони дастаи Эсхата мебинем. Далер Имомназаров партофти тӯб ба сӯи ӯ ин ҳолат бартараф шуд. Эсхата кӯшиш мекунад ки мавҷи дуюми ҳуҷумро роҳандозӣ кунад, аммо ибтидо тӯбро ба қафо ва дифоъгарони худ баргардонда истоданд. Сиёвуш Асроров пас медиҳад ба дарвозабон Шевченко ва бибинед ки андаке пои ӯ лағжид, дар натиҷа қариб буд ки тӯбро аз даст диҳад дарвозабони дастаи Эсхата. партофти ин дафъаинаи бозигарони дастаи артиш боз ҳам ба дохили ҷаримагоҳ ҳеҷ натиҷа надод. голи ягонаи Иброҳим Эшонхонов дар бозии даври гузашта ба Эсхата кӯмак кард то хатронро шикаст диҳад. гол дар дақиқаи 17 зада шуд ва дастаи Эсхата чӣ тавре гуфтем ба силсила комёбиҳои худ нуқта гузошт. имрӯз дар ҳайати дастаи мазкур ҳам баъзе аз тағйиротҳо ҳаст. аз ҷумла дар хати дифоъ Раман Хиба баромо аз дақиқаи аввал намебинем. ӯ дар бозии гузашта каме осеб гирифт ва ба ҷояш дар дақиқаи 67 Сиёвуш Асроров баромада буд. имрӯз ҳам Сиёвуш аз дақиқаи аввал вориди майдон шудааст. мубориза давом дорад. Жангатен инҷо тӯбро ба даст оварда наметавонад. ва нафари дигаре ки аз дақиқаи аввал имрӯз вориди майдон шуд ин Далер Имомназаров аст. дӯстони гиромӣ, ӯ ба ҷои Рустамҷон Сабуров ба ин тартиб дар ҳаят ба майдон баромадааст. партофти бисёрам хатарноки тӯб ва бубинед ки ба бахти бозигарони дастаи Эсхата инҷо тӯб аз майдон берун шуда истодааст. аз бои сари дарвозабон футболбози дастаи артиш тӯбро равон кард, аммо нишонро хато гирифт. ва чӣ тавре мо шумо дида истодем, Рустам Давлатов натавонист ки тӯбро ба дарвоза равон кунад. боз як ҳолати дигаре ки акнун рафти бозӣ манъ мешавад. ин дафъа вайрон шудани қоидаи бозиро мо аз сӯи дифоъгар Бахтиёр Азимов дидем. партофти навбатии тӯб натиҷа надод. ва дар ин лаҳза акнун ҳангоми ба ҳуҷум гузаштани футболбозони Эсхата чӣ тавре дидед, Санҷар Ихсибоев каме пои футболбози ҳарифро зер кард. бар муқобили Аббос Андалибов вайрон шудани қоидаи бозӣ ба эътибор гирифта мешавад ва бо ҳамин рафти бозӣ манъ карда шуд. Комрон Иброҳимов партофти тӯб аз сӯи ӯ
то ба ҳамдастояш рафта нарасид ва дар натиҷа мебинем ки бозигарони эсхата боз тӯбро то ба ҷаримагоҳи дастаи артиш равон мекунанд. ба ин тартиб албатта идома ёфтани рафти рақобат бидуни таркибороиҳо, бидуни гӯем созмон додани ҳуҷумҳои хатарноку ҷолиб бо иштироки дастаи артиш метавонад дар нимаи якум барои онҳо мушкилиҳои дигареро ҳам эҷод кунанд. ва Жангатен ҳоло ишора карда истодааст ки зидди ӯ соҳибҷон Ҳакимов қоидаи бозиро вайрон кард. ду бозии муҳимтарине ки дар доираи рақобатҳои даври 18-ум ки охирин даври марҳилаи дуюми чемпионат аст хотима ёфтанд. Истиқлол дар сафар тавонист ки дар баробари дастаи Хуҷанд ғалаба кунад. инҷо зарбаи бисёр ҳам қавӣ ва мустаҳкам, ҳисоб 1-2 мешавад. ана инҷо акнун метавонем бигӯем ки маҳорати инфиродӣ ва зарбаи қавӣ кӯмак мекунад то ин ки футболбозони дастаи артиш умеде баҳри беҳтар кардани натиҷа пайдо кунанд. Вайсиддин Сафаров ки имрӯз бо дастбанди капитанӣ ҳамдастояшро ба майдон баровардааст. бибинед бо як зарбаи маҳкаму қавӣ чӣ гуна андаке ҳам бошад тағйиротро дар рафти бозии имрӯза барои футболбозони дастаи артиш албатта ба вуҷуд оварда истодааст. зарбаи бисёр ҳам дақиқ ва қавӣ бори дигар метавонед бубинед. инҷо умуман дар рафти бозии имрӯза мо шоҳиди голҳои бисёр хубу диданӣ шуда истодем. ҳам голи Далер Имомназаров, ҳам голи Вайсиддин Сафаров бисёр қобили таваҷҷӯҳам буданд. хуб бартарии ду гол аллакай аз байн меравад. танҳо бартарии як гол боқӣ мемонад барои дастаи Эсхата ва инам ҳоло гӯем чандон боварибахш нест. зеро мо шумо хеле хуб медонем ки ба ин дастаҳои лигаи олӣ аслан чандон тафовути ҷиддӣ дида намешавад ғайр аз рақобатҳои охире ки албатта Истиқлоли душанбе нишон дода истодааст. ман Истиқлол ва Равшан дар бозиҳои сафарии худ дар бозиҳои муҳимтарин барои ҳарифонашон тавонистанд ғалабаҳои худро бо ҳисобҳои 1-2 бар 0 ба даст оранд. Равшан дирӯз Куктошро мағлуб кард ва ба ҷои дуюм баромад. Истиқлол бошад 2 бар 0 Хуҷандро шикаст дод ва Хуҷанд акнун аз 5 гонаи аввал бенасиб мемонад. умуман давоми 6 соли охир бадтарин натиҷа барои дастаи Хуҷандам ҳаст дар рақобатҳои лигаи олӣ ки онҳо акнун баҳри 3 гонаи аввал мубориза бурда наметавонанд. вале дастаи дигар аз шаҳри бостонии Хуҷанд баҳри ҷо гирифтан дар 3 гонаи аввал талош дорад ва он ҳам дастаи Эсхат аст. Жангатен бисёрам хуб инҷо тӯбро гузаронда тавонист аз ҳариф. фурсати бисёр хуб барои ӯ. Жангатен пас медиҳад. фурсати беҳтарин зарба ва гол. ҳисоб 2-2 дӯстони гиромӣ ва камбеки ҳақиқии дастаи артишро мо низ дар муддати камтарини вақт дида истодаем ва Вайсиддин Сафаров ҳисобро 2-2 мекунад. Масъуд дубл карда истодааст ва мо шумо дар як муддати кӯтоҳтарин ба баробар шудани ҳисоб таваҷҷӯҳ карда истодаем. дақиқаҳои 22 ва 25 боис бар он шуданд ки футболбозони дастаи артиш 2 голи муҳимтаринро ба ҳадаф расонанд. инҷо албатта ҳаракатҳои Жангатен бисёр муҳим буд дӯстони гиромӣ. аз лаҳзаи аввале ки ӯ чӣ гуна аз як футболбози дастаи Эсхата гузашт ва баъдан ҳаракатро тавассути канори рост давом доду пас дод ба ҳамдастааш қобили таваҷҷӯҳ буд. ва бибинед ин партофти заминдокии ӯ аз ҳама мегузарад. дарвозабон ҳам ба замин ҷаҳида буд ба хотири гӯем пеши партофти ҳарифро гирифтан, аммо ба тӯб нарасид. Владислав Шевченко ва бо ҳамин ҳисоб баробар шуд 2-2. дастаи артиш барои рақобати имрӯза ангезаи зарурӣ дорад ва онҳо ҳам ҳадаф доранд то чӣ тавре болотар гуфтем ҷиҳати беҳтар кардани мавқеи худ дар ҷадвали мусобиқа муваффақ шаванд ва худро аз минтақаи хавфноки ҷадвали мусобиқа дуртар кунанд. ҳоло онҳо дар зинаи 8 қарор доранд бо 18 имтиёз. ҳарифони наздиктаринашон
дастаҳои Регар ва Хатлон ҳастанд ки имрӯз бо ҳам бозӣ мекунанд. Дар ин лаҳза акнун довар чӣ ишора мекунад? хуб, қоидаи бозӣ вайрон шуд мегӯяд довар. аммо кадом ҳолатро дар назар дорад? ҳолате ки бо Вайсиддин Сафаров буд ё ин ки ҳолате ки баъдан байни Ҳусейн Нурматов ва ҳамчунин Давлатов дида шуд? дар ин ҳолат албатта вайрон шудани қоидаи бозиро ишора карданамон мумкин. яъне ҳолати хело ҳам барвақт ба эътибор гирифта мешавад аз сӯи Амирҷон Хоркашев. ҳамин гуна як рақобати серголро мо шумо дида истодаем дӯстони гиромӣ. ва дар 25 дақиқаи аввали рақобат дастаҳо 4 голро барои мо шумо пешниҳод карданд. Шевченко инҷо аз мавқеи худ пештар баромад ва баъдан каме бо футболбози дастаи ҳарифам бархӯрд. ва зарбаи баъдии бозигарони артиш бошад ба футболбози ҳариф расида аз майдон берун шудааст. аз ин рӯ зарбаи кунҷӣ ба фоидаи бозигарони дастаи артиш. партофти тӯб бисёр ҳам хатарнок буд ва Владислав Шевченко ба ҳар ҳол тӯбро аз дохили ҷаримагоҳаш берун мекунад. бозёфти тӯб аз сӯи футболбозони дастаи артиш. хуб, тавассути канори чап ҳуҷум давом дорад. инак боз як партофти дигари хатарнок, аммо Жангатен ба тӯб нарасид. ҳуҷум идома меёбад. Абдулло Шарипов ва зарбаи задаи ӯ. тӯб ба тири дарвоза расида аз майдон берун шуд. чӣ гуна вазъиятҳои хатарнок аст ки мо шумо дар ҷараёни рақобати имрӯза шоҳид шуда истодаем. ба далери Имом Назаров корти зард нишон додааст довар. хуб, шояд ба хотири яке аз ҳолатҳои баҳсноке ки пештар аз ин буд. боз як партофти дигари тӯб ва бубинед чӣ гуна бо баданаш бисёр хуб тӯбро маҳкам карда истодааст аз дифоъгари ҳариф Жангатен ва баъдан шояд партофт ҳам буд аз сӯи ӯ, аммо бенатиҷа. ниқоби муҳофизатие ки ба бар карда буд дарвозабон Владислав Шевченко акнун мебинем онро гирифтааст ва бозиро бидуни он давом медиҳад ҳоло Владислав Шевченко. Андалибов пас медиҳад ба ҳамдастааш, аммо партофти тӯб аз сӯи ин муҳофизатгари канури аз самти рост чӣ тавре дидед бенатиҷа ҷамъбаст шуд, аммо тӯб ба дасти футболбози дастаи Эсхата расидааст. аз ин рӯ ҳоло довар маҳз ҳамин ҳолатро ба эътибор мегирад. бори дигар хоҳем дид Абдулло Шарипов партофти тӯбро анҷом дод ва воқеан ҳам тӯб ба дасти футболбози шумораи 17 дастаи Эсхата расид ки мо шумо дар саҳнаи такрорӣ дидем. Иброҳим Эшонхонов бо дасташ бозӣ кард. вазъияти стандартӣ бисёр ҳам хатарнокро акнун дар ихтиёри худ доранд футболбозони дастаи Артиш. ва аз ин нуқта албатта имкон ҳаст то зарба мустақиман ҷониби дарвоза равон карда шавад. панҷ нафар аз футболбозони дастаи Эсхата дар девори дифоӣ ҷо гирифтанд. хуб, аз рӯи тайёриҳо маълум аст ки футболбозони дастаи Артиш мехоҳанд ки зарбаро рост ҷониби дарвоза равон кунанд. хуб, тамоми таваҷҷӯҳи мо ба ҳамин вазъияти стандартӣ зарба иҷро мешавад, аммо каме баландтар.
хуб Вайсиддин Сафаров ин зарбаро зада буд. Акнун довар ҳар дастаро даъват карда истодааст то бо дар назардошти вазъи гарми обу ҳаво 1 дақиқа вақт ҷудо шудааст барои обнӯшӣ ва худро тайёр кардани футболбозон ба идомаи рақобат дар қисми аввал. бозӣ аслан бинандагони гиромӣ таъссуроти ҳаргунаро барои ман шахсан ба вуҷуд оварда истодааст. ибтидои бозӣ бибинед артиш хост ташаббусро ба даст гирифта ба ҳуҷум гузарад, аммо дар натиҷаи ду хатои худ 2 гол ба дарвозаашон сар доданд дар дақиқаҳои 3 ва 11 ва баъдан футболбозони дастаи артиш тавонистанд ҳар ду голи сардодаи худро ҷуброн кунанд. бори дигар голҳоро метавонед бубинед. таваҷҷӯҳ кунед ба голи якум ки Далер Имомназаров ба ҳадаф расонд. бисёр голи зебо ҳам буд. ва ҳолати баъдие ки мо шумо мебинем ба гол оварда мерасонад. хатои дифогарони дастаи артиш ва аз ин фурсат Бахтиёр Зарипов истифода мебараду ҳисобро 2-0 мекунад. ва сипас албатта 2 голи задаи капитани дастаи артиш ба назар расид. пеш аз он албатта имконият барои Рустам Давлатов буд, вале онро истифода набурд. бо як зарбаи маҳкаму қавӣ Вайсиддин Сафаров ҳисобро 1-2 кард дар дақиқаи 22 ва Жан Гатен бо ин гузариши худ пас дод ва Вайсиддин голи дуюмро ба ҳадаф расонд. баъд аз танаффус боз ҳам дастаҳо дигар бора ба майдон бармегарданд. дӯстони гиромӣ, беқоида вайрон кунӣ довар ишора карда истодааст ки тӯб ба ихтиёри футболбозони дастаи артиш баргардонида шуд. Жан Гатен тӯб дар ихтиёри футболбозони дастаи артиш боқӣ мемонад ва аут ҳамчунин. хуб 2 дафъа расиши тӯб ба дасти футболбози дастаи артиш ба назар расидааст, мегӯяд сармураббии дастаи Эсхата. дар ин ҳолат Игор Суров, вале мо шумо хуб агар имкон шуд ҳатман ҳамон вазъияти баҳснокро боз як бори дигар мебинем. ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи мизбон ва акнун бибинед ки оҳиста оҳиста ба пуррагӣ дар рафти рақобати имрӯза ташаббусро футболбозони артиш ба дасти худ мегиранд. илова бар ин хавфу хатари зиёдеро ҳам онҳо дар назди дарвозаи ҳариф ба вуҷуд оварда истоданд. Бахтиёр Азимов партофти тӯбро анҷом дод. ва аут ба фоидаи дастаи артиш. ман дӯстони гиромӣ, чӣ тавре медонед, давоми солҳои охир рақобатҳо дар лигаи олии футболи кишварамон бо тартиби нав сурат мегиранд. ибтидо дастаҳо дар марҳилаҳои якуму дуюм бо ҳам дар бозиҳои рафту баргашт рақобат мекунанд ва баъд аз хотимаи даври 18 дастаҳо ба 2 гурӯҳ иборат аз 5 дастаи тақсим мешаванд. 5 гунаи аввал ки гурӯҳи А аст, онҷо дастаҳои шомил мешаванд ки баҳри қаҳрамонӣ олошонс доранд ва муборизаро давом медиҳанд ва дар 5 гунаи дуюм дастаҳои шомил мешаванд ки онҳо баҳри бақои худ дар лигаи олӣ муборизаро давом медиҳанд. хуб таҷриба нишон дод ки албатта чунин тарзи баргузории рақобатҳо аз ҷумла пештар дар осиёи марказӣ дар кишвари ӯзбекистон ҳам санҷида шуда буд ва баъдан аз ин боз даст кашиданд. фикр дорам ин муҳлати озмоишӣ ва таҷрибавие ки буд акнун ҳамчунин масъулини
дахлдори лигаи футболи Тоҷикистон ҳам баррасӣ мешавад ва шояд боз дар солҳои баъдӣ мо бо тарҳи дигар баргузор шудаин рақобатҳоро дар лигаи олӣ бубинем. зеро баъзе аз ҳолатҳое ҳаст ки ба ҳар ҳол гӯем чунин тарзи баргузории рақобатҳо як нав вижагиҳои хосаи худро дорад. хуб Жангатен дар ин лаҳза читавро мебинем осеб гирифтааст ҳангоми мубориза бо Соҳибҷон Ҳакимов. барои мисол мавсими гузашта дастаи артиш дар панҷгунаи аввал буд, аммо дар охир омада онҳо пайдарҳам дучори нокомиҳо мешуданд. ва ё баръакси он Регар ки дар марҳилаҳои якуму дуюм ноком шуд, дар марҳилаи сеюм ҳамаи рақобатҳои худро пайдарҳам бо ғалаба ҷамъбаст кард ва худро дар рохати худро дар лигаи олӣ нигоҳ дошта тавонист. хуб аз як ҷиҳат албатта ҷиҳатҳои мусбиам дорад, ҷиҳатҳои манфиам дорад. хуб ҳоло бо сабаби он ки шумораи дастаҳои иштирокчӣ дар лигаи олии мо он қадар зиёд нест, маҳз шояд ҳамин омил сабабгори он шудааст ки марҳилаи сеюми рақобатҳо дар лигаи олӣ бо ҳамин тартиб баргузор карда шуд. Аммо як чизи манфии асосие ки ин шакли баргузории рақобатҳо дорад, бубинед шумораи бозиҳо камтар мешавад дар лигаи олӣ. барои мисол агар қаблан дар се марҳила бозӣ мекарданд ва марҳилаи сеюм ҳам ба пуррагӣ бозиҳои байни худи дастаҳо сурат мегирифт, мо шоҳиди он мешудем ки 27 бозӣ баргузор мекарданд ҳар кадоме аз дастаҳо дар лигаи олӣ. ба ин тартиби нав 22 бозӣ доир мекунанд, яъне 5 бозӣ камтар. хуб албатта ин бо дар назар дошти он аст ки боз дар мусобиқаҳои дигар низ дастаҳоямон иштирок мекунанд, аз ҷумла ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, ҷоми лигаи футболи Тоҷикистон ки ҷоми лигаи Федератсияи футболи Тоҷикистон ки ин мусобиқаҳо ҳар дуяш бештар мусобиқаҳои тайёрӣ ба мавсим ҳастанд, баъдан худи лигаи олӣ ва баргузории рақобатҳо дар ҷоми Тоҷикистон. албатта дастаҳои дигар ҳастанд ки дар мусобиқаҳои осиё иштирок мекунанд. барои онҳо хуб иштирок дар чунин мусобиқаҳо давраи дигари гӯем ҳунарнамоӣ дар саҳнаҳои байналмилалии футболӣ ба ҳисоб меравад. партофти тӯб ба самти Бахтиёр Зарипов, ҳаракатҳои ӯро мебинем. на худаш ба танҳоӣ албатта дучори мушкилӣ шуд. ва Комрон Иброҳимов дар ин ҳолат бисёр хуб мубориза бурду тавонист ки тӯбро аз майдон берун намояд. ҳусейн Нурматов пас медиҳад ба дохили ҷаримагоҳ. Дилшод Ҷонкаримов ирсоли тӯб ба сӯи ӯ ва ин ҳам бенатиҷа. нофаҳмӣ байни футболбозони Эсхата имконият барои Артиш то ин ки ҳуҷуми навбатиро ташкил кунад, аммо бибинед пас хато анҷом дода шуд. ҳусейн Нурматов наметавонад ки тӯбро ба ҳамдастааш ба канори чап равон кунад, зеро футболбози дастаи Артиш албатта ин ҳадаф ва мақсади ӯро хеле хуб дарк кард. дифогари ҷавон Муҳаммад Иқбол Давлатов. оҳиста-оҳиста футболбозони дастаи Эсхата ҳам акнун фаулиро ба даст мегиранд. Далер Имомназаров бо тӯб ва Далер дар ҳайати дастаи Эсхата имрӯз дар бозӣ агар аҳамият дода бошад бевосита дар нақши ним муҳофизатгари ҳуҷумкор аз канори рост бозӣ карда истодааст. дар ҳайати Истиқлол ва дастаи мунтахаби кишварамон қаблан Далер ба ҳайси дифогари канорӣ бозӣ мекард. ҳарчанд ҳисоб 2-2 ҳам бошад, дӯстони гиромӣ, аммо агар худи рафти бозиро ба эътибор бигиред,
бозӣ пуршиддат ва гӯем пур аз рӯйдодҳо нест. хуб ҳамин гуна ҳолат шуд ки ду ҳуҷуми хатарноки футболбозии дастаи Эсхата дар ибтидои рақобат ба 2 гол оварда расонид. ва Артиш ҳам ҳамин гуна ҷавоб гардонд. имконияти навбатӣ барои артишиҳо, аммо партофти туп чӣ тавре мебинед бисёр ҳам ноаниқ анҷом дода мешавад дар ин ҳолат. бахтиёр зарипов аввалин шуда ба тӯб расид. пас ба ҳамдастааш ва аз ин ҷо акнун ирсоли тӯб чӣ тавре дидем аз ҷониби Мубинҷон Муминов бенатиҷа буд. дар баробари Жангатен дар ташкил кардани ҳамлаҳо боз як легионери дигари ҳайати дастаи Артиш хело фаъол аст. ин дифоъгар Бакинде Билонг Ҷерард аст. хуб ногуфта намонад ки дӯстони гиромӣ дастаи Артиш як рақобати ба таъхир андохта дорад зидди дастаи Истиқлол ва ҳоло рӯзи баргузории ин рақобат маълум нест. аз ин гӯи назариявӣ беуста агар ба эътибор бигирем Артиш имкон дорад то мавқеи худро боз дар ҷадвали мусобиқа беҳтар ҳам кунанд. лек касби имтиёз дар баробари Истиқлол барояшон воқеан мушкил хоҳад буд. Сафаров ба канори чап пас медиҳад ва ҳамдастаашро ба ин тартиб ба ҳуҷум пайваст мекунад. боз ҳам тӯб ба капитан баргардонида шуд. Ҷерард зарбаю, аммо хело ҳам баланду ноаниқ. хуб ҳамин лаҳзаҳо садои баланди мураббии дастаи Артиш ба гӯшамон расида истодааст. Шамсиддин Қосимов ки аз шогирдонаш хоҳиш карда истодааст хело ҳам пештар рафта фишор биёранд, яъне прессингро бевосита аз назди дарвозаи дастаи Эсхата оғоз кунанд. хуб дар сурати гӯем ғалаба накардани Эсхата ин гуна эҳтимолам ҳаст ки агар Файзкан рафту пирӯз шавад дар баробари ҳосилот, пас Файзкан дар ҷадвали мусобиқа метавонад ба ҷои Эсхата ба зинаи чорум барояд. Эсхата ба ҳеҷ ваҷ дар даври мазкур аз зинаи чорум болотар рафта наметавонад, зеро тафовути имтиёзҳо албатта бо Куктош назаррас аст. Куктош 29 хол дорад, Равшан 31 имтиёз ва Истиқлол 39 хол ки ҳамин ҳоло пешсаф аст. панҷгонаи аввал ба ҳамин тартиб хоҳад буд. Истиқлол, Равшан, Куктош, хуб Эсхата ва Файзкан. аммо мавқеи онҳо баъд аз хотимаи бозиҳои имрӯз метавонад иваз шавад, яъне Файзкан ба ҷои чорум барояду Эсхата ба ҷои панҷум. аммо ин он қадар гӯем таъсири калон нахоҳад расонд. шояд ғайр аз он қуръакашии дигарборае ки сурат мегирад ва барои муайян кардани бозиҳо дар сафар ё хона таъсири худро мерасонад. 2 дақиқа вақт илова мешавад ба хотимаи вақти асосии рафти рақобати имрӯза. аз 2 дақиқа вақти илова шуда дақиқаи якуми он хотима ҳам ёфт. дӯстони гиромӣ, партофти Сиёвуш Асроров бошад бенатиҷа аст ва дар ин мубориза ҳамон тавре ки мебинед зидди Жангатен Соҳибҷон Ҳакимов қоидаи бозиро вайрон кард.
бори дигар ҳамин ҳолатро метавонед бубинед. инҷо эътироз албатта аз сӯи бозигарони дастаи эсқат аст ки ишора мекунанд аслан аз ҳар ду ҷониб бояд ба ҳамин мубориза аҳамият дода шавад, яъне ҳам бозигари дастаи артиш низ каме футболбози моро дошта истода буд, мегӯянд намояндагони ин даста. Аммо довар Амирҷон Хоркашев қоидаи вайронкуниро маҳз дар амалу ҳаракати футболбози дастаи эсқат мушоҳида кард. Партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ, мубориза давом дорад ва инҷо довар ишора мекунад ки чизе нест, бозӣ бояд давом ёбад. хуб, дар ин ҳолат акнун Абдулло Шарипов ҳангоми мубориза бурдан бо бозигари ҳариф иштавре дидед қоидаи бозиро вайрон кард зидди Ҳусейн Нурматов. Бевосита футболбози дигари дастаи артиш ки дар дохили ҷаримагоҳ аст, ба кинде Билонг Ҷерард ҳоло ба кӯмаки тиббӣ ниёз дорад. хуб, баъд аз он ки тӯб ба бозӣ дароварда мешавад, фикр дорам садоиштаки довар ҳам аз анҷоми нимаи якуми рақобат мо шуморо дар ҷараён мегузорад. ин лаҳзае ки ҳоло боз ҳам баҳсҳоро ба вуҷуд меорад. дӯстони гиромӣ, худатон метавонед албатта роҷеъ ба ин ҳолат боз фикру назарҳои шахсиро дошта бошед. ҳатман боз дар танаффус шояд агар имконият пайдо шавад то ин ҳолатҳоро мо дида бароем, баъдан ман дар ҳамин бора ҳатман дар қисми дуюм хоҳам гуфт. партофти тӯб ба дохили ҷаримагоҳ ва рост ба дасти дарвозабон Зурабхоҷа Юсупов. бо ҳамин дӯстони гиромӣ, нимаи якуми рақобат бо иштироки дастаҳои клуби марказии варзиши артиш ва эсқата хотима ёфт. мо шоҳиди камбеки бисёр хуби дастаи артиш шудем. онҳо ибтидо 2 гол ба дарвозаашон сар доданд ва баъдан он 2 голро ҷуброн карданд. нимаи дуюм чӣ гуна мешавад? Ба ин савол албатта баъд аз танаффус ҷавоб пайдо мекунем. ҳоло бошад каме истироҳат хоҳем кард.
بیا جدا بعد تو باشا اون پیش برات بیا بینندگان عزیز و ارجمند ما برمیگردیم با ورزشگاهی شهر دوشنبه که اینجا رقابت در دوره لیگ اولی با اشتراک دسته‌های کلوب مرکزی ورزش ارتش و اسخط جریان دارد. این ورزشگاهی وزارت مدافع کشور است که رقابت‌های خونگی خود را دسته ارتش محض در همین جا دایر میکند و من گفتم بگذارم که نیمه یکم رقابت 3 گل بود با اشتراک این دو دسته. ما در اون 4 گل رو شاهد شدیم و در عموم اگر رفت بازی رو بگیریم رقابت چندان پرشدت نبود. لیک فرصت‌های گلزنی رو هر دسته به طور ضروری استفاده برده توانستند. اینک نیمه دوم رقابت شروع میشد و در حیاتی هر دسته تغییرات ها نیستند و دیگر بار میخواستم فوتبال بازی هر دسته رو با شما معرفی کنم. این دفعه بیاید از دسته مهمون اسخط شروع کنیم. در خط دروازه ولادیسلاو شفچنکو قرار دارد. دفاعگران حسین نورماتов، سیاوش اسارов، صاحبجان حکیمов و سیادی کوچو هستند. نیم محافظتگران سنجر اخسیبویف، ابراهیم اشونخانov، مبینجان مومینов و دلشاد جان کریم. همچنین دلیر امام نصرов هم باعث نیم محافظتگری کناری بازی کرده است و در نقش حملهگری مرکزی بختیار ظریفov است. سرمربی دسته ایگور سورov از کشور روسیه می باشد. حالا هجوم فوتبالبازان دسته ارتش هم این حمله برطرف کرده شد. بعد دسته میزبان ارتش با هیئت زیرین رقابت را دوام داده است. سوراب خوجا یوسفov در خط دروازه، فوتبالبازان خط دفاع عزتالله روزیев، کامرون ابراهیمov، بکینده بیلونگ جرارد و محمد اقبال دولتов هستند. در خط نیم محافظه بختیار عظیمov، عباس اندلیبov، عبدالله شریفov و وایسیدین سفرov بازی میکنند. در خط هجوم باشد جنگاتین با همراهی رستم دولتov بازی کرده استند. سرمربی دسته شمسیدین قاسیمov است. اگر نیمه یکم رقابتی دسته رو تماشا کردن نتوانسته باشید پس من مختصر میخواستم گفته بگذارم که ابتدا بعد از خطایی که از فوتبالبازان دسته ارتش بود با بازیگران اسخط میسر شد که 2 دفعه با زدن گل دست یابند. اینجا برای ویران کردن قاعده بازی و بسیار دخالانه ویران کردن قاعده بازی کارت زرد با فوتبالبازی دسته ارتش نشان داده می شود. با بازیگری اسخط بسیار برخورد جدی داشت و حالا طبیعی دسته اسخط زود به نزد فوتبالبازی دسته میآیند تا اینکه به او کمک رسانند. بختیار عظیمov چطور میبینید توپ را از دست میدهد و بعدا به فوتبالبازی حریف برمیخورد. خوب گل های فوتبالبازان دسته اسخط را ابتدا دلیر امام نصرов و بعدا بختیار ظریفov به هدف رساندند و 2 گل جوابی بازیگران دسته ارتش به نام وایسیدین سفرov نوشته شد و همون حالتی که برخورد بود تکرارا برای ما شما نشان داده استادند با سیادی کوچو چطور دیدید برخورد بود فوتبالبازی دسته ارتش بختیار عظیمov. خوب نگفتن هموند که سیادی کوچو پیش از گذاشتنش به هیئت دسته استقلال محض در باشگاهی کلوب مرکزی ورزش ارتش بازی میکرد و بعدا از این دسته به هیئت استقلال پیوست. چند مدت در هیئت استقلال بازی کرد، حتی یک مدت فوتبالبازی اساسی هم شد، ولی بعدا باز هم اندکی که بازیش سست و ضعیف بود. اکنون میبینیم تابستان امسال از هیئت دسته استقلال نیز میرود. اینجا توپ‌روایی بسیار هم خوب از سوی سیادی کوچو و در ادامه با او اجازت نمیدهند که پرتافتی توپ را انجام دهد. دلیر امام نصرов پرتافتی توپ به سوی مبارزه ادامه دارد در داخل جریمه گفت و اینجا همان طوری که میبینیم توپ از میدان بیرون برآورده شد. ضربه کنجی این دفعه از کنار مقابل به فایده دسته اسخط. ارسال نوبتی توپ و امکانیت ببینید اینجا پیدا شده است، اما ضربه که با سر سیاوش اسرارov اجرا کرد بلند و نوانیق بود.
اشتباهی دفاعگری دسته ارتش رو در این حالت میبینیم با کیند بیلونگ جرارد در اون گریزا با فوتبالبازی دسته اسخاتا قاعده بازی رو ویران کرد. هرچند فوتبالبازی دسته اسخاتا اینجا اکنون تورید میبینند برای اجرای ضربه، اما ببینید نمایندگانی دسته ارتش دخترش فوتبالبازان این تیم ناراضگی خود رو با داوری مرکز امیرجان خورکاشف بیان کرده ایستادند. خب مسافت دورتر است و دروازه، اما شاید بله پرتوفت رو ما میبینیم، نظر به راست رو لیک به نتیجه دسته اسخات هم در دورهای اخیر خیلی پست فرامدنش رو من بالاتر اشاره کرده بودم و اگر ما بازی اخیر رو با اشتراک این دسته به اعتبار بگیریم، در 10 بازی اخیر دوستان گرامی 4 غلبه و 6 باخت دارد اسخات در لیگ اولی. من دسته اسخات این موسم تنها یک مرتبه مساوی بازی کرده است. دسته است که خیلی کم با صلح با مصالحه‌کاری راضی می شود. فرصتی بسیار خوب، ضربه رو میبینیم یا نه؟ ضربه رو هم دیدیم در اخیر، اما چطوره خودش ما هم شاید شدید ضربه خطا رفت. بسیار گزارش خوبی داشت فوتبالبازی دسته ارتش. خب باز هم برخورد بین فوتبالبازان این دفعه سیادی کوزشو اندکی آسیب گرفته است. این همان لحظه که تا به نزدیکی جریمه‌گاه حریف آمد فوتبالبازی دسته ارتش عبدالله شریفов و بعداً ضربه زد. خب ناراضگی که با وجود آمد، ببینید حتی این باعثی نفهمی بین سرداور و سرمربی دسته ارتش هم میشود. شمسدین قاسمov با امیرجان خورکاشف اینجا صحبت کرده ایستادند و داور میفهماند که چرا در همان لحظه ها وضعیت های با وجود آمده رو این یا آن گونه بها داد. خب لحظه که ما و شما دیدیم بالاتر از این با سعیدی کوزشو برخوردن فوتبالبازی دسته ارتش، اکنون پس از رساندن کمکی طبی سعیدی کوزشو تیار است تا دیگر بار به میدان برگردد. بیشتر از این هم یک برخورد دیگر بود و خود شما آنجا شاهد شده بودید که چگونه بختیار عظیموف صورت خود را نگاه داشته نتوانست و رفته با سعیدی کوزشو برخورد. فکر دارم این برخورد دوم اندکی سست‌تر بود، لیک به هر حال پای در هم برخوردن با یک فوتبالباز از جانب دو بازیگر دسته حریف ممکن است کمی گویم به تاثیر نبود با سلامتی سعیدی کوزشو. رشیدین سفرов اشاره میکند که کسی نیست و اکنون مجبور میشود با کناری راست پس دهد. ادامه هجوم فوتبالبازان دسته ارتش و اینجا ببینید شانس بسیار خوب را از دست میدهند آنها. اعتراضی رشیدین سفرов البته با هم دسته جواناش اینجا جا دارد. شاید کمی ضربه دقیق‌تر اجرا میشد از جانب رستم دولتov بهتر می بود. بار دیگر ببینید این حالت رو با قسم پیشی پایش خواست ضربه تابناک جانب دروازه حریف اجرا کند رستم دولتov، اما موفق نشد. توپ در اختیار فوتبالبازان اسخات است.
хуб инҷо маълум мешавад ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. ҳамин ҷиҳат яке аз камудиҳои асосии аксари дастаҳои мо аст ки зуд қоидаи бозиро вайрон мекунанд дар рафти рақобат. тамоми қувваҳои зарбазани дастаи Эсхата дар дохили ҷаримагоҳ ҷамъ омаданд. партофти тӯб сурат мегирад, аммо онҳо ба тӯб расида натавонистанд. артиш бошад ба аксулҳуҷум фирор карда истодааст. имконияти бисёр хуб аст. Жангатен дар ин ҷиҳат таҷрибаи хуб дорад ва ин футболбоз дар қисми якум бо ҳамин минвол гузариши худ як дафъа тавониста буд дар задани гол ба ҳамдастояш кӯмак кунад. ва Жангатен воқеан ҳам дар голи дуюм агар аҳамият дода бошед саҳми калонтарини худро барои дастаи артиш гузошт. ин ҳолате ки акнун Жангатен афтид. ва ишора ба он аст ки каме ҳам бошад футболбози дастаи ҳариф пои ӯро зер кардааст. дар натиҷа ҳамин гуна ҳолат ба вуҷуд омад. барои иҷрои зарбаи ҷаримавӣ Бахтиёр Азимов ҳоло тайёрӣ дида истодааст. ӯ таҷрибаи бисёр хуби иҷрои зарбаҳои ҷаримавиро дорад. на умуман партофти хуб набуд дар ин ҳолат. Вайсиддин Сафаров, Бахтиёр Азимов ин дафъа акнун баъд аз партофти ӯ тӯб ба Соҳибҷон Ҳакимов расида баргашта буд ва баъдан зарбаи задаи Жангатенро дидем ки ноаниқ рафт. тағйирот дар ҳайати дастаи артиш. инҷо аз курсии бозигарони эҳтиётӣ Шавкати Ҳотам мебарояд бо рақами 9 ва дӯстони гиромӣ ӯ акнун ба ҷои ҳамлагари ҷавон Рустам Давлатов бозиро давом медиҳад. Шавкати Ҳотам аз ҳайати дастаи Файзканд ба тими артиш пайваст тобистони имсол дар авзани гузариши тобистона. вале ҳоло маълум мешавад ки ба дастаи нав ба пуррагӣ мутобиқ нашудааст Шавкати Ҳотам. оғози мавсим бисёр умедворкунанда буд барои дастаи клуби марказии варзиши артиш. хотиратон бошад онҳо таҳти роҳбарии Аҳлиддин Турдиев мавсимро шурӯъ карданд ва дар мусобиқаи ҷоми федератсияи футболи кишварамон тавонистанд бори аввал дар таърихи худ пирӯз шаванд. дар финал Регартадазро онҳо шикаст доданд. аммо баъдан дар даврҳои аввал пайдарҳам мушкилиҳо, бохтҳо, мусовӣ якеаш уман гӯем дар ибтидо натиҷаҳо ки бисёр бад буд барои дастаи артиш. баъдан мураббии бас карда шуд. инҷо имконияти беҳтарин пас аз вазъияти стандартӣ ва чӣ тавре мебинем футболбозони дастаи Эсхата тӯби сеюмро маҷбур мешаванд ки аз тури дарвозаи худ берун бароранд. воқеан ҳам он натиҷае ки дар бозии якум байни ин ду дастаҳо буд, ибтидо дастаи артиш 2 гол зад ва баъдан 3 гол ба дарвозааш сар дод. ҳамин гуна ҳолат дар бозии имрӯза иттифоқ афтода истодааст. Эсхата 2 гол зад то дақиқаи 11, вале ҳамин ҳолат дар дақиқаи 59 бозӣ ҳисоб 3-2 ба фоидаи дастаи артиш аст. 3 голи охирро маҳз онҳо ба ҳадаф расонданд. ин маротиб Бакинде Билонг Ҷерард дифоъгари марказӣ дар дохили ҷаримагоҳ умед бо сараш зарбаи қавии ҷониби дарвозаи Владислав Шевченко мезанад ва тӯб ба дарвоза ворид мешавад. таваҷҷӯҳ кунед ба ин ҳолат аз назди футболбози дастаи Эсхата тӯб ба Бакинде Билонг Ҷерард омад. дар ин ҳолат аз Санҷар Ихсибоев ва баъдан зарбае ки Бакинде Билонг Ҷерард иҷро кард. таваҷҷӯҳ кунед, касе муқобили ӯ нест, касе пеши роҳи ӯро намегирад ва Билонг Ҷерард ҳисобро 3-2 мекунад. воқеан ҳам имрӯз иродаи матину оҳанин доштани худро нишон доданд футболбозони дастаи артиш ва тавонистанд ҳисоби 2-0-ро аз байн баранд ва ҳамин ҳоло худ бо ҳисоби 3-2 пешсаф ҳастанд.
Чисто, Амирҷон Бузя. идомаи ҳуҷуми футболбозони дастаи эсхатаро мебинем. далер Имомназаров ва инҷо акнун зарбаи задаи ӯ хато меравад. далер пештар дар ҳайати дастаи эсхата як гӯли дигар ҳам зада буд. ин дар рақобати даври ҳаштакнҳои ҷоми кишварамон буд. хуб, тағйирот дар ҳайати дастаи эсхата аз майдон гирифта мешавад Сиёвуш Асроров ки бо рақами 5 бозӣ мекард ва ба ҷои ӯ бо рақами 21 ба майдон Абдураҳмон Узоқов баромада истодааст. як тағйироти дигар ҳам дар ҳайати дастаи эсхата аст. Санҷар Ихсибоевро аз майдон гирифт мураббӣ ва ба ҷояш Ҳоҷӣ Абдуманон баромад бо рақами 81. Ҳоҷӣ Абдуманон футболбози дастаи мунтахаби наврасони то 17 солаи кишвар аст. ин футболбоз дар чемпионати Осиё байни наврасони то 17 сола иштирок кард ва мутаассифона дастаи мо аз гурӯҳ онҷо гурӯҳ воқеан бисёр пурқувват буд. Чин, Арабистони Саудӣ дар як гурӯҳ бо мо қарор доштанд. мо натавонистем аз гурӯҳи худ ба даври баъдӣ, ҳамчунин Австралия ба даври баъдӣ бароем, яъне ба даври чаҳорякниҳоӣ. лаҳзае ки Ҳусейн Нурматов қоидаи бозиро вайрон мекунад ва Жан Гатен бо истифода аз ин фурсат эътирози худро ба ҳамдастояш расонида истодааст, махсусан ба капитани даста Вайсиддин Сафаров. шояд дар мавриди он ки чӣ гуна пасро андаке ноқулай барои ӯ равон кард. хуб, аз вазъияти стандартии навбатии футболбозони дастаи артиш чӣ гуна истифода мебурда бошанд? Дар қисми аввал ҳолати монанд ба ин буд, аммо хело наздиктар ба дарвозаи Владислав Шевченко. онҷо зарбаи задаи Вайсиддин Сафаров баланд рафт. ин маротиб зарбаро дигар нафар иҷро мекунад ва ту ба девори дифоӣ расида баргашт. Азимов пас дод ба Бакинде Билонг Ҷерард. аз инҷо дифогарони марказии дастаи артиш боз як партофти дигар анҷом медиҳанд, лек бенатиҷа. хуб, Иззатулло Рӯзиев пеши роҳи партофтои футболбозони дастаи эсхатаро пайваста гирифта истодааст. хуб, бо сабаби он корти сурхе ки дар бозии зидди Хуҷанд гирифта буд, футболбози дастаи эсхата Ойбек Абдуғаффоров аз иштирок дар се бозӣ маҳрум шудааст ва футболбози мазкур дар рақобати имрӯза иштирок надорад. баъзе аз мушкилои кадрӣ албатта дар ҳайати дастаи эсхата дида мешавад. ва бубинед оҳиста оҳиста он ташаббусе ки дастаи артиш ба ихтиёри худ гирифта буд дар рафти бозӣ ба онҳо имкон дода истодааст боз ҳам ҳуҷуму вазъиятҳои дигари хатарнокеро дар назди дарвозаи ҳариф ба вуҷуд доранд. Шавкат Ётам инҷо партофти тӯбро анҷом дода буд, вале қариб буд Соҳибҷон Ҳакимов иштибоҳан тӯбро ҷониби дарвозааш равон кунад. партофти тӯбро мебинем. дарвозабон Шевченко аз мавқеи худ берун баромад ва тавонист ки тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ дуртар кунад. хуб, дар курси бозигарони эҳтиётии дастаи эсхата ба ин тартиб дӯстони гиромӣ акнун дарвозабон Муминҷон Гадойбоев ва Фатулло Фатуллоев бо ҳамроҳии Шаҳзод Мамурҷонов қарор мегиранд. боз як имконияти дигар ва бубинед ки дар рафти ҳуҷуми навбатӣ иштавре мебинем зарбаи задаи футболбози дастаи артишро дарвозабон Владислав Шевченко бартараф мекунад. саволҳои зиёде пайдо мешаванд вобаста ба бозии дастаи эсхата дар даврҳои охир ки чаро як бора ин қадар пасравӣ аст, чаро дар сатҳи қаблан шурӯъ кардаи худ бозӣ карда наметавонанд ва аслан ҳамин гуна камбудиҳо мавсими гузашта ҳам буд барои эсхата. хотиратон бошад дӯстони гиромӣ, дастаи мазкур дар охир андак монда буд ки ҳатто ба мусобиқаи лигаи якум биафтад. аз курси бозигарони эҳтиётии Фатулло Фатуллоев ба майдон мебарад. дӯстони гиромӣ, бо дар назар дошти хуб ҳолати феълие ки Фатулло дорад дар бозии охир мо дида истодем ки
ӯ танҳо аз курсии бозигарони эҳтиётӣ ба майдон мебарояд ва 30 дақиқа ё ин ки каме бештар аз он дар майдон бозӣ мекунад. Дилшодҷон Каримовро Фатҳулло иваз кард. Фатҳулло аз ини муҳофизатгари канорӣ акнун метавонад дар ташкил кардани ҳуҷумҳо, дар тақвият бахшидани ҳуҷумҳои дастаи Эсхата саҳми худро гузорад. ҳоло зарбаи кунҷӣ ба фоидаи футболбозони дастаи Эсхата аст. бисёр партофти хатарноки ту буд, аммо ин ҳолат бартараф шуд ва инҷо маълум аст акнун ки қоидаи бозиро футболбози дастаи Эсхата вайрон кард. худатон ҳам дар ин саҳнаи такрорӣ ҳолати ба вуҷуд омадаро дидед, бинандагони гиромӣ. на бозам берун аз қоида ҳаракати футболбоз дар ин ҳолат ба назар мерасад. Саёди Ковусшо дар мубориза бо Вайсиддин Сафаров ҳамон тавре ки дидед бо дастонаш ҳаракати зиёдатӣ дошт ва ин ҳамчун қоида вайронкунӣ албатта ба эътибор гирифта мешавад. бори дигар мебинем ана ҳамин лаҳзаи ҳаракати Саёди Ковусшоро. вазъияти стандартии қаблӣ яъне зарбаи кунҷӣ боиси гол шуда буд барои дастаи Артиш. ин дафъа чӣ? аз зарбаи ҷаримавӣ чӣ натиҷа ба даст меояд? бевосита рост туп ҷониби дарвозаи Владислав Шевченко равон шуд ва бубинед дар баъзе аз ҳолатҳо футболбозони дастаи Артиш ба якдигар халал расонда истод. махсусан дар ҳолати қаблӣ ки зарба иҷро шуд, ҳам Бахтиёр Азимов ва ҳам Вайсиддин Сафаров мехостанд зарба зананд. ба футболбози дастаи Артиш ҳоло акнун ёрии тиббӣ лозим аст. ба дифоъгари ин даста ки бо рақами 66 бозӣ мекунад Давлатов Муҳаммад Иқбол. хуб дӯстони гиромӣ, ман болотар гуфтам ки дастаи Артиш аз идомаи рақобатҳо дар ҷоми кишварамон ба даст шикаст аз Истиқлол дар даври ҳашакниҳоӣ маҳрум шуд. аммо дастаи Эсхата тавонист соҳиби рохат ба даври чаврякниҳоӣ шавад. онҳо дар даври қаблӣ бар муқобили Паншер, яке аз дастаҳое ки дар лигаи якум баромад мекунад, пирӯзӣ ба даст оварданд. 3-2 зафар ёфтанд онҳо. голҳоро Санҷар Ихсибоев, Далер Имомназаров ва ҳамчунин Бахтиёр Зарипов ба ҳадаф расонданд. акнун дар даври оянда Эсхатаро бозӣ бар муқобили Регар интизор аст. ин бозӣ аз эҳтимол дур нест ки рӯзи 26 август сурат мегирад. хуб дар даври чаврякниҳоӣ умуман ҷуфтҳои мазкур ҳастанд. Истиқлол Файзканд, Регар Тадас Эсхата, Моҳири Ёвон бо Хатлони Бохтар, Ҳосилоти Фархор бо Равшани Кулоб. яъне анамин 4 бозӣ рӯзҳои 26-27 август шанбе ва якшанбеи оянда баргузор мешаванд ва мо иштирокчиёни даври нимниҳоии ҷоми Тоҷикистонро дар соли ҷорӣ маълум хоҳем кард.
бозиҳои марҳилаи муқаддамотӣ даври ҳаштякниҳоӣ ва даври чаҳорякниҳоӣ аз як бозӣ иборат ҳастанд ва баъдан рақобатҳои даври нимниҳоӣ дар ҷоми кишварамон аз бозиҳои рафту баргашт иборат хоҳанд буд. солҳои пеш ҳамин тартиб албатта каме дигар гуна буд. инҷо як зарбаи дигар аз сӯи Жангатен ва худи шумо ҳам дида истодаед ки зарба баланду ноаниқ аст. хуб солҳои пеш бевосита бозиҳо дар ҷоми кишвар аз бозиҳои рафту баргашт иборат буданд. ҳар давр албатта то финал ва финал албатта аз як бозӣ иборат буд. аут ва фоидаи дастаи Эсхат аст. Далери Момназаров, Саёди Ковусшо. васе футболбозе ки аз ҳайати дастаи Сухол омаданд барои Эсхата бисёр хуб кӯмак ҳам карда истоданд. бубинед чӣ гуна Далери Момназаров ба ҳуҷум пайваст мешавад. шонси беҳтарин Бахтиёр Зарипов, зарбаи ӯ ва дарвозабон Суроб Хуҷа Юсупов ин ҳолатро бармегардонад. беҳтарин имконият барои Эсхата дар қисми дуюми бозӣ. ҳуҷум давом дорад. боз як партофти дигар ва ин дафъа акнун зарбаи задаи Далери Момназаровро дарвозабон бартараф кард. ҳуҷуми қабли бисёр ҳам ҷолибу диданӣ буд. ҳоло Далер Имомназаров ишора карда истодааст ки ту ба даст расид. чаро довари канори инро ба эътибор намегирад? бубинед чӣ гуна гузариши хубе дошт ва баъдан пас дод. Бахтиёр Зарипов футболбозони ҳарифро аз садди роҳ дур мекунад ва баъдан зарба мезанад. бале баъд аз он ки ту ба дарвозабон бархӯрд дида мешавад ки ба футболбози дастаи Артиш ҳам расидааст, яъне ба дасти ӯ, дехтараш ба дасти Комрон Иброҳимов. аммо шояд доварон бо дар назардошти наздик будани ин ду футболбоз ва аз ҳамдастааш омадани тӯбро ба эътибор гирифтанд. инҷо аз ин хотир ягон шубҳа ё дудилагӣ дар қабули қарор дар ҳамон лаҳза барои сардовар Амирҷон Хоркашев пайдо нашуд. курсии бозигарони эҳтиётии дастаи Эсхата он қадар пур нест ва ман болотар гуфтам ки амаки 5 нафар бозигарон номнавис шуданд ва 3 нафари онҳо аллакай дар майдон ҳастанд. танҳо дарвозабон Муминҷон Гадойбоев ва ним муҳофизатгар Шаҳзодҷон Мамурҷонов дар курсии бозигарони эҳтиётӣ боқӣ буданд. аммо барои дастаи Артиш ҳоло имкони васт кардани чандон футболбози дигар ҳаст. зарбаи кунҷӣ ба фоидаи дастаи Эсхата. биёед бибинем ки ин дафъа аз вазъияти стандарти онҳо чӣ гуна истифода мебаранд. Далер Момназаров. ту боз ҳам дар ихтиёри футболбозони дастаи Эсхата қарор мегирад. Фатҳулло партофти туб аз ҷониби ӯ. Далер Момназаров. инҷо акнун Иброҳим Эшонхонов. бисёр имконияти хуб ва зарбаи задаи Бахтиёр Зариповро мебинем ки дарвозабон бармегардонад. баъдан ин ҳолате ки акнун бубинед баҳсҳоро ба вуҷуд оварда истодааст. хуб Бахтиёр Зарипов ишора мекунад ки бозигари ҳариф ба ӯ осеб расонд ва умуман ба ӯ зарба зад дар ҳамон лаҳза. аммо пештар аз ин худи Бахтиёр Зарипов бубинед дар ин ҳолати қаблиро барои мо шумо аз ибтидо пешниҳод мекунанд. вақте зарба зад Бахтиёр Зарипов дарвозабон баргардонд, баъдан пои худро дароз кард ба умеди оне ки шояд туб аз дасти дарвозабон раҳо мешавад. он қадар бархурди ҷиддӣ набуд. Иззатулло Рӯзиев вокуниш нишон дод. дар натиҷа Бахтиёр Зарипов ишора кард ки гӯё футболбози ҳариф ба ӯ зарба задааст ва бо ҳамин инҷо боз ҳам мебинем як моҷарои дигар дар рафти рақобати имрӯза ба назар мерасад. ҳоло футболбози дигар дар ҳайати дастаи Артиш аз курсии бозигаронӣ навбатпой бояд ба майдон барояд. яке аз футболбозони ботаҷриба Комрони Мирзохон. аслан ӯ дифогар аст ва ба ҷои ҳамдастаи ҷавонаш Давлатов Муҳаммад Иқбол ба майдон мебарояд Комрони Мирзохон.
давлатов чанд лаҳза пештар аз ин каме осеб гирифта буд. аз ин рӯ шояд дигар бозиро давом додан барои ӯ мушкилам ҳаст. хуб, дар бораи бозигарони эҳтиётии дастаи артиш ман болотар мехостам гуфта гузарам. ҳусниддини маҳмадалил дарвозабон, султон султонов дифогар, шаҳбоз ҳабибов дифогар, аминҷон эргашев ним муҳофизатгар, шероз шарипов дифогар, хуб ҳамчунин хуршед абдуллоев ним муҳофизатгар ва ҳамлагар асадбек ҷурабекзода дар курсии бозигарони эҳтиётии ин тим боқӣ мемонанд. интихоб зиёдтар аст барои Шамсиддин Қосимов. хуб, дӯстони гиромӣ, баъд аз хотимаи бозиҳои даври 18-ум ки акнун маълум шуд панҷгонаҳо ташаккул ёфтанд, панҷгонаи якум ҳам маълум аст, панҷгонаи дуюм ҳам, дигар то моҳи сентябр рақобатҳо дар лигаи олӣ дар назар нест. мумкин танҳо бозӣ ба таъхир андохтаи дастаи артиш зидди истиқлол баъдан дар рӯзҳои аввали моҳи сентябр баргузор шавад. инҷо вайрон шудани қоидаи бозиро мебинем. хуб, сипас ҳатман боз қуръакашӣ сурат мегирад барои муайян кардани бозиҳои марҳилаи сеюм ва баъдан мо шумо хоҳем дид ки чӣ гуна мавқеи дастаҳо дар ниҳояти кор дар ҷадвали мусобиқа шакл мегирад. корти зард нишон дода шуд ба ҳарду бозигаре ки чанд лаҳза пештар аз ин бо ҳам баҳс доштанд, Иззатулло Рӯзиев ва Бахтиёр Зарипов корти зард гирифтанд. вазъияти стандартӣ бо иштироки футболбозони Эсхата. далер Имомназаров партофти ту ба сӯи ӯ ва бубинед ки инҷо бисёр партофти хатарнок ҳам буд аз ҷониби ӯ, аммо баъдан Иззатулло Рӯзиев тавонист ки тӯбро аз дохили майдон берун намояд. аз зарбаи кунҷи тӯб ба бозӣ дароварда мешавад. боз як имконияти дигар ва Суроб Хуҷа Юсупов инҷо севи бисёр ҳам зебое анҷом медиҳад. фикр дорам набарди имрӯзаи дастаҳои Артиш ва Эсхата аз ҳисоби имкониятҳои хуби голзание ки ҳар даста ба вуҷуд оварданд яке аз беҳтарин бозиҳо дар ҳамин даври мусобиқа хоҳад буд. имконият барои дастаи Артиш пайдо мешавад, вале дар аксулҳуҷум ба пуррагӣ комёб шуда натавонист. Абдулло Шарипов идомаи ҳуҷумро мебинем. Шавкати Отам бо тӯбро нигоҳ медораду ва акнун зарба мезанад, аммо хело ҳам баланд. хуб, дастаҳоро бори дигар даъват карда истодааст ба обнӯшии довари марказ Амирҷон Хоркашев. Шавкати Отам дар ибтидои мавсим вақте дар ҳайати дастаи Файзканд буд, беҳтарин бозигари моҳро ҳам ҷоизаи беҳтарин бозигари моҳро ҳам ба даст овард. бисёр хуб шурӯъ карда буд ва ҳатто баъдан мухлисон пешниҳодам карда буданд дар мавриди оне ки ӯро ба қатори бозигароне ки ба ҳайати дастаи мунтахаб ҷалб мешаванд даъват кунанд, аммо чунин даъват барои Шавкати Отам чӣ тавре мо медонем набуд. хуб, ба ҳар ҳол барқарорӣ намерасад. албатта ба футболбозони мо як моҳ барои мисол хуб бозӣ кунанд ё як давр хуб, даври дигар аллакай мебинем ки ҳамон натиҷа ба қайд гирифта намешавад ё ин ки пасравӣ аст. аз ин рӯ чунин ҳолат хонохоҳ имкон намедиҳад ва иҷозат намедиҳад ки чунин футболбозоне ки як медурахшанд вале барқарор бозӣ карда наметавонанд ба ҳайат ҷалб карданд. голи ягонае ки дар қисми дуюм буд барои мо шумо болотар нишон доданд ва инам севи бисёр муҳими Суробхуҷа Юсупов ки барои мо шумо пешниҳод мешавад. Суробхуҷа дар қисми дуюм беҳтар бозӣ карда истодааст. ва илова бар ин ман бояд бигӯям ки дар ибтидои моҳи сентябр дастаи мунтахаби кишварамон дар сафар бар муқобили Сингапур рӯзи 6 сентябр бозии рафиқона дорад ва дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон ки иборат аз футболбозони то 23 сола аст ҷиҳати роҳ пайдо кардан ба марҳилаи ниҳоӣ
чемпионати Осиё 2024 ва мубориза бурдан баҳри бозиҳои олимпии Париж 2024 дар марҳилаи интихобӣ иштирок мекунад. дар гурӯҳи мо аслан Австралия, Лаос ва Ҷумҳурии Халқии Демократии Корея қарор доштанд, аммо Ҷумҳурии Халқии Демократии Корея аз иштирок дар мусобиқа даст кашид ва танҳо Лаосу, Австралия ва Тоҷикистон дар як гурӯҳ муборизаро давом медиҳанд. мо умедвориён ҳастем ки дастаи мунтахаби олимпии кишвар ҳуқуқи иштирок дар чемпионати Осиё ба даст меоранд ва баъдан боз дар худи мусобиқа баҳри ба даст овардаи рохат ба бозии олимпӣ муваффақ мешаванд. Солҳои охир мо дар футболи наврасони ҷавонон хеле хуб рушд кардем дӯстони гиромӣ, яъне ҳатто то ба чемпионати ҷаҳон баромадем. дастаҳои мунтахаби наврасони то 17 сола ва ҷавонони то 20 солаи кишварамон мунтазам дар чемпионатҳои Осиё иштирок мекунанд. ҳарчанд гӯем ба даст овардани рохат ба чемпионатҳои ҷаҳон на ҳама вақт барои мо муяссар мешавад, аммо ба ҳар ҳол мунтазам иштирок кардан ин аллакай худ пешравӣ аст. на ҳама дастаҳои футболи Осиё дар ҳамин сатҳ натиҷаҳо доранд. илова бар ин акнун фикр дорам вақти он расидааст ки ҳамин муваффақиятҳои мо боз як зина болотар барояд ба футболи олимпӣ гузарад, яъне ба дастаи мунтахаби умеди мо ки дастаи олимпиро ҳамин гуна ҳам ном мебарем ва минбаъд агар дастаи олимпии мо барои мисол дар чемпионати Осиё натиҷаҳои хуб ба даст орад, дар бозиҳои осиёӣ иштирок кунад ки дар 4 сол як маротиба ин мусобиқаҳо сурат мегирад. мутаассифона ин дафъа дар кишвари Чин ки дар моҳи сентябр ин рақобатҳо сурат мегирад, дастаи олимпии мо иштирок намекунад ва баъдан ин албатта таъсири бисёр хуби худро ба дастаи мунтахаби асосии кишварамон мегузорад, яъне зина ба зина ҳамин гуна пешравӣ дар футболи кишвар албатта вақтҳои охир дида мешавад. аммо ҳамин дастаи олимпии мо андаке дучори мушкилиҳо шуда истодааст ва фикр дорам инро ҳам ба наздикӣ рафъ хоҳем кард ва натиҷаҳои беҳтар ба даст меоянд. Шавкати Отам ҳангоми пас додан хато кард ва тӯб акнун ба ихтиёри футболбозони дастаи Эсхата гузашт, аммо худи ӯ ба қафо баргашта кӯмак мерасонад то ин ки ин вазъият бартараф карда шавад. ва дар миёни футболбозони то 23 сола ки чемпионати алоҳидаи Осиё баргузор мешавад, инҷо Жангатен то ба охир мубориза бурда истодааст, лек барои ӯ имконият пайдо нашуд. мо танҳо дар соли гузашта, соли 2022 бори аввал имкон пайдо кардем ки иштирок кунем. акнун фикр дорам бозам барои иштироки мунтазам ва рохат ба даст овардан ба марҳилаи ниҳоӣ чемпионати Осиё дар ин сину сол бозигарони мо, студии мураббиёни мо ҳатман талош мекунанд. зеро ҳамон холигие ки гуфтем акнун ба ин тартиб бояд рафъ шавад ба тартиб зина ба зина футболи наврасон, ҷавонон, дастаи олимпӣ ва баъдан дастаи мунтахаб метавонад рушд намояд. имконияти бисёрам хуб, зарба ва гол, ҳисоб 3-3 мешавад. зарба ба кунҷи наздики дарвоза буд. дар ин ҳолат албатта мебоист дарвозабон хеле хуб ҳаракат кунад, аммо натавонист пеши роҳи ин зарбаи Мубинҷон Муминовро бигирад Сурабхӯҷа Юсупов ва ҳисоб 3-3 мешавад. дӯстони гиромӣ, дар дақиқаи 84-уми рақобат мо шумо баробар шудани ҳисобро шоҳид шуда истодаем. имконияти бисёрам хуб барои футболбозони дастаи Эсхата ва аз ин имконияти худ Мубинҷон Муминов самаранок истифода бурд. норӯзигии Шамсиддин Қосимовро ҳам диданамон мумкин аст. ва бубинед то охири бозӣ ҳоло вақт боқӣ мемонад. набарди имрӯза бо иштироки дастаҳои Артиш ва Эсхата ба як триллери ҳақиқӣ табдил ёфт. 2-0 буд, 2-2 шуд. баъдан дастае ки ибтидо 2 гол сар дода буд ҳисобро 3-2 кард, дар ҳисоб ба пеш баромад, яъне Артиш ва ҳоло дар дақиқаи 84 акнун дигар бора ҳисоб баробар мешавад. 3-3 бори дигар мебинем. Далер Имомназаров пас медиҳад. Мубинҷон Муминов каме ба канор рафт. Бакинде Билонг Ҷерард пеши роҳи ӯро гирифта наметавонад. офсайд нест умуман инҷо ва зарбаи задаи ӯ дақиқан ба гол табдил меёбад. Сурабхӯҷа Юсупов ҳам бубинед мебоист кунҷи наздики дарвозаашро дурусттар дифоъ кунад, аммо ӯ аз удаи кор набаромад.
далери Мумназаров имрӯз ман фикр дорам яке аз беҳтарин бозигарон дар майдон аст ва махсусан ҳаракатҳои ӯ қобили таваҷҷӯҳ мебошад. аммо номзадҳои дигар ҳам ҳастанд барои беҳтарин футболбози ҳамин рақобат. эътироф шудан имконияти навбатӣ. Жангатен бо тӯб хело дуртар тӯбро аз худ раҳо кард ва аз назди дарвоза довар ишора карда истодааст ки бояд тӯб ба бозӣ дароварда шавад. бозам вайрон шудани қоидаи бозиро бо шумо мушоҳида мекунем. Аббос Андалибов ба хато роҳ дод. хуб дӯстони гиромӣ, дастаи артиш яке аз он тимҳое аст ки дар бозиҳои хонагии худ хело миқдори ками имтиёзҳоро ба даст овардааст. онҳо аз 7 бозие ки доштанд ҳамагӣ 7 имтиёз ба даст оварданд, яъне ба ҳисоби меомад 1 имтиёз дар 1 бозӣ рост меояд барои ин бошгоҳ ки хело ҳам кам аст. Бахтиёр Зарипов фурсати зарбазанӣ ба ӯ дода нашуд. муборизаи ҷиддӣ давом дорад ва довар акнун қоидаи бозӣ вайрон шудааст мегӯяд аз сӯи Иззатулло Рӯзиев. бинед боз як вазъияти стандартии хатарнок дар ихтиёри футболбозони дастаи Эсхат аст. ҳамчунин Игор Суров ҳам сармураббии дастаи Эсхата инҷо ба довари чорум норӯзигии худро баён мекунад. бори дигар мебинем ҳамин ҳолатро. бале Иззатулло Рӯзиев дар баробари Далер Имомназаров қоидаи бозиро вайрон кард. ва ғайр аз ин бозӣ як рақобати дигар артиш ки гуфтем бо Истиқлол мебояд доир кунад. баъдан ҳоло рӯзаш дақиқ маълум нест. ин рақобати ба таъхир андохта шуда ба ҳисоб меравад. вале ба ҳар ҳол имтиёзҳои дар бозиҳои хонагӣ ба дастовардаи артиш хело кам аст. то ҳамин рақобат ҳамагӣ 7 имтиёз дар хонаи худ ҷамъ оварданд. 1 ғалаба, 4 мусовӣ ва 2 бохт. дастаи артиш яке аз он дастаҳое аст ки хело зиёд бозиҳояшро бо мусовӣ ҷамъбаст мекунад, мисли Регартадас. вазъияти стандартӣ. Фатулло зарба мезанад ва бисёр зарбаи хатарнок ҳам буд, аммо чӣ тавре дидем тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуда истодааст. дар баробари Фатулло албатта Далер Имомназаров ҳам довталаб буд барои иҷрои зарба, аммо Фатулло ба ҳайси футболбози нисбатан бо таҷрибатар масъулиятро бардошт гирифт, зарба зад, лек худатон ҳам дидед ки зарбаи ӯ хато рафт. умуман ҳоло дар тӯли дақиқае ки Фатуллоев дар майдон аст, аз канори ӯ хавфу хатар чандон зиёд ба вуҷуд намеояд. хуб дӯстони гиромӣ, Эсхата дар бозиҳои сафарӣ яке аз дастаҳое аст ки натиҷааш хуб мебошад. онҳо аз 8 бозии сафарӣ 12 имтиёз ҷамъ оварданд, яъне 4 ғалаба ва 4 бохт доранд дар бозиҳои сафарӣ шогирдони Игор Суров. ва агар рафту имрӯз боз ҳам касби имтиёз кунанд, пас дар зинаи чорум аз ҳисоби касби имтиёзҳо дар сафар мавқеи худро устувор менамоянд футболбозони ин даста. аслан бозиҳои хонагӣ ҳам барои Эсхата чандон бад сипарӣ намешавад. 13 имтиёз дар бозиҳои хонагиаш ин тим ҷамъ овардааст. агар рафту бозии имрӯза мусови ҷамъбаст шавад, дар ин сурат дар бозиҳои сафарӣ низ ҳамин миқдор имтиёз ҷамъ оварда ба ҳисоб хоҳад рафт. хуб ҳолате ки бубинед эътирози сармураббии дастаи артишро ба вуҷуд оварда истодааст. Шамсиддин Қосимов ишора мекунад ки қоидаи бозӣ вайрон шуда буд дар ҳамон ҳолат зидди Жангатен, аммо довар ба ин чиз умуман аҳамият надод. ва акнун мо мебинем ки барои эътироз баён кардан ба қарори довар корти зард нишон дода мешавад ба Вайсиддин Сафаров. капитани дастаи артиш норозӣ аст аз чунин тарзи баҳодиҳӣ, ҳолате ки болотар мо бо шумо ишора кардем онро. Саёди Ковусшо партофти тӯбасию ва бубинед ки чӣ гуна шонс метавонист пайдо шавад дар ҳамин лаҳзаҳо барои бозигарони меҳмон.
бахтиёр зарипов бисёр ҳам зебо тӯбро гузаронд аз дифоъгар, лек баъдан ба ӯ муяссар нашуд ки партофти дақиқи тӯбро ба ҳамдастояш иҷро кунанд. 6 дақиқа вақт илова мешавад ба хотимаи рақобати имрӯза. инҷо акнун қоидаи бозиро футболбозӣ дастаи Эсхата вайрон кард. албатта Саиди Ковусчиё бисёр гӯем айёрона дар ҳамин ҳолат ҳаракат кард. ӯ фикр кард ки довар мушоҳида намекунад, аммо довари марказ ин вазъиятро хеле хуб дид. Саиди Ковусчиё агар аҳамият дода бошед бо дастонаш ҳарифро каме тела дод аз қафо истода ва ҳамин қоида вайронкунӣ ӯ ҳоло ба эътибор гирифта мешавад. рости набарди имрӯза ки бисёр аз ҳисоби натиҷа ҷолиб аст, бо чӣ хотима меёбад норӯшан боқӣ мемонад то дақиқаи 91-уми бозӣ ва имконияти навбатӣ бисёр ҳам хуб. футболбозони дастаи Артиш ба задани гол муваффақ мешаванд, аммо гол бекор карда мешавад. дӯстони гиромӣ, шодию хурсандии онҳо ҳамагӣ чанд лаҳза давом кард. Шавкати Отам ба назди довари канорӣ медавад, аммо довар бо боварӣ байрақчаи худро баланд бардошта ишора мекунад ки онҷо офсайд буд. хуб, мо ҳатман баъд аз чанд лаҳза саҳнаи такрории ҳамон голро хоҳем дид. таваҷҷӯҳ кунед. Вайсиддин Сафаров партофти тӯбро анҷом медиҳад. бале каме ҳам бошад аз футболбози шумораи 21 дастаи Эсхата аз Абдураҳмон Узоқов пештар будааст Шавкати Ҳотам. ҷазобият дар рафти рақобати имрӯза то ба охир нигоҳ дошта мешавад. дӯстони гиромӣ, ва аз эҳтимол дур нест ки яке аз ин ду даста дар охир ҳатто бо 3 имтиёз майдонро тарк карданашон ҳам мумкин. ҳоло ки ҳисоб 3-3 аст дар дақиқаи 93-уми бозӣ, ҳусам чӣ тавре болотар ишора кардем, мумкин аст бо натиҷаи дигар ҷамъбаст шавад. бахтиёр зарипов хост ба қафо пас яд, аммо муваффақ нашуд. Жангатен дар ҳамин гуна қабули тӯб ва баъдан ҳаракатҳоро давом додан ӯ хело таҷрибаи олӣ дорад. яъне бо баданаш ба пуррагӣ тӯбро маҳкам карда метавонад аз футболбозони дастаи ҳариф ва сипас имкони густариш бахшидани ҳуҷум барои ӯ пайдо мешавад. Саиди Ковусчиё партофти навбатӣ тӯб аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата ба хати ҳамла натиҷа надод. Иброҳим Эшонхонов ин партофтро анҷом дода буд. Фатулло Фатуллоев паси ӯ ҳуҷум давом меёбад, аммо бибинед ки паси охирин ки бевосита ба дохили ҷаримагоҳ равон шуда буд натиҷа надод. бисёр муборизаи пуршиддат дар охири бозӣ акнун ба назар мерасад. ҳар даста ҳам хело хуб дарк мекунанд ки як голи дар пеш истода метавонад тамоми рафти ин бозиро куллан бо натиҷаи дигар ҷамъбаст кунад. қоидаи бозӣ вайрон шуд бар муқобили Ҳоҷи Абдуманнон. футболбози дастаи Артиш қоидаи бозиро вайрон кард. хуб, ба фикрам инҷо тағйирот аст дар ҳайати дастаи Эсхата. ҳоло чӣ тавре мебинем? Мубинҷон Муминов аз майдон гирифта мешавад ва ба ҷои ӯ Шаҳзодҷон Маъмурҷонов мебарад. партофти навбатӣ ва ҳуҷуми футболбозони дастаи Эсхата натиҷа надод. аксул ҳуҷуми дастаи Артиш чӣ? имконияти хуб. Вайсиддин Сафаров бо тӯб. ирсоли тӯб аз ҷониби ӯ. имконият пайдо мешавад барои футболбозони дастаи Артиш. зарбаи бисёр ҳам хатарнок ва дарвозабон Владислав Шевченко бисёр ҳам хуб ҳаракат карду ин зарбаро баргардонд. албатта ки аз як имтиёз дида 3 имтиёз гӯем муфидтар аст ва ҳама
муҳимияти ин лаҳзаву ин дақиқаҳоро хело хуб дар ҳайати дастаи артиш ва инчунин дар ҳайати дастаи Эсхата дарк мекунанд. як дақиқаи шашум илова гардидаам шурӯъ мешавад. дӯстони гиромӣ, ва ҳар ду даста маълум аст ки баҳри нигоҳ доштани ҳисоб не, балки бевосита баҳри ғалаба муборизаро давом дода истоданд. ин ҷо эътирози акнун намояндагони дастаи Эсхатаро мо мебинем вобаста ба ҳолати охирин. ҳуҷуми хатарноки футболбозони дастаи Артиш дар ин байн ташкил карда мешавад. Аз канори рост бисёр гузариши хуб, аммо бубинед партофти охирин чӣ гуна хатову ноаниқ аст. албатта рафти бозии имрӯза баҳсҳоро ҳам ба вуҷуд оварда истодааст дар баъзе аз ҳолатҳо вобаста ба ин ё он қарори қабул мекардаи довари марказ. Аммо дар умум бозии имрӯза 3-3 мусовӣ хотима меёбад ва дастаҳои Артишу Эсхата имтиёзҳоро байни ҳам тақсим мекунанд. бисёр бозии гӯем ҷолиб аз нигоҳи ба вуҷуд овардани имкониятҳои голзанӣ ва голҳои задашуда ба ҳисоб меравад ва на ҳама вақт мо ҳамин гуна бозиҳои хубро гӯем дар лигаи олӣ мебинем ки ҳар даста бевосита ба хати ҳуҷум қувваҳоро сафарбар кунанд. Аммо рафти набарди имрӯза бо иштироки ки Эсхата ва Артиш ҳамин гуна буд. дӯстони гиромӣ, ва ҳоло мо шумо имкон дорем ки голҳое ки дар рафти рақобати имрӯза зада шуд бори дигар бубинем. ман ёдовар мешавам ки дастаи Эсхата ибтидо 2 гол зад дар дақиқаҳои сеюм ва 11-уми рақобат ва баъдан артишиён тавонистанд дар дақиқаҳои 20 ва 25 ҳисобро баробар кунанд. Сипас дар қисми дуюм футболбозони дастаи Артиш ба пеш баромаданд ва дар ниҳояти кор бо голи задаи футболбози худ Иброҳим Эшонхонов дастаи Эсхата дар дақиқаи 84-уми рақобат худро аз бохт наҷот дод. Бо ҳамин як рақобати бисёр ҷолибу диданиро дастаи Артиш ва Эсхата пешниҳоди мо карданд. дар назди микрофон шораи Парвизи Маҳмадамин буд. дӯстони гиромӣ, гузориши мазкурро мо дар якҷоягӣ бо ҳамкасбонам гурӯҳи бузурги эҷодию техникии шабакаи телевизионии варзиш таҳти роҳбарии коргардон Султон Барзудиев ва ёвариҳо Фарис Кадоев пешниҳоди шумо кардем. то дидорҳои дигар сеҳатманду пирӯз бошед. хайр дӯстони гиромӣ.